салом алейкум бародарон, ман Тимур Хусайнов и канали Тоҷдорон. имрӯз хостам камтар сухан кунам оиди корбори такси дар Нижний Новгород. 400 километр ай Москва дур. Якчанд рӯз шуд мо уже дар ҷаем кор кардем, як 3-4 рӯз специально кор кардем, чтобы пурратар ҳама маълумота бигирем, чӣ камбудӣ дора, чӣ плюс минуси дора, ҳамаша мисол азёд карда пешкаши шумо гардонем. Барои ҳамин обязательно рементор обкашем бародаро рафтем ва гуфтанем ки чизе ки реально шумо да интересе мумкин дар мобайн ё дар охир видео биёя. Барои ҳамин нагзанода то охирша тамошо кунед. خیلی که گفتم با تکرار میکنم که تو در یک روز ما کنکریت رزولتات دادن نمیتونیم. برای همین من اسپیціально 3-4 روز کار کردم و امروز یک خلاصه دادم اومدم که چی کمبودی داره، چی کار خوبه داره، پلوس مینوس و دیگر سونشه امروز پیشکش شما بگردونم. سر میکنم موزی ای заказу. Заказ да иджа чихели ки ба Москва иджа ҳардаш яга. То есть именно заказ подача заказ кати. Тесте заказ додар мегиранд, заказ кати обеспечивать кардан мегиранд, лекин як минуси калон дора, заказошон гаранда арзонанд. По сравнению Москва, конечно, хай агар ки хел кама как таджикич мегирем, як qishloq ҳисоба, я деревни мешавам. Мисол отдельный город ай, но всё же мисол иджа арзонтар ай. Москва да мисол 18 километр, 20 километр мода 500-600 рубл мешава, 400 рубл мешава. Мешам ки моментoi ки 400 обед да вақти KFC нестай. در اینجای خیلی زکازو 10 کیلومتر 15 کیلومتر 200 روبل 180 روبل 300 روبل ماکسیموم کرای. ما 3 روز کار کردم، ما یکم بار ندیدم که در 17 کیلومتر ما 400 روبل بگیرم. مثال 300 چند ماکسیموم 350. اینجا زکازو ارزونن. انا مینوسی کلون زکازو ارزونن. شما مثال تیس کار میکنین زکاز بسیار پایین میکنین. تو است خیلی коротке заказуя. Чихел ки мо дар Москва кор мекунем, мақсад вақти шумо дар райони Химки гашта бошен, заказтон метиям мерин Одинцово метиям Люберцы мерин, расстояние 40 километр, 30 километр, 50 километр бозӣ мекунад, ухана мефаҳмем. Дар инҷа заказо 5 километр 6, 5, 6, 4, 3, 2 инам хеле рафтан мегира. То есть хеле определённый километражи ки мисол дар Москва мо кор мекунем, я рӯз агар ки накунем ду заказе ки 30-40 километра мо мекунем. Мисол по-любому любой такси сози мара мефаҳмам мешава. Хай ягон вақте ки мисол ман ошибаться кардан метавонам барои чӣ ки мисол ҳастанд дигар водителое ки мумкин ки нағалтидагиашон ҳам заказ вақте ки шумо полный день кор мекунем все равно меғалтатонад 30 километра заказ ё ки мисол ай тарафои Химки центр чим ки ҷош мерен ё ки ай центр меброен дигар ҷо мерен на хеле заказ ҷада нестай боша тарафои камака ками гапа ма ами района гуфта наметонам Дзержинская ки ҷои ами ҷа мерем мисол на уҷарам ам где-то райони 30 километра мо да уҷа рас мекунем мемонӣ гуфти гапо. Мақсад ки оиди заказ дар Нижний Новгород хела камай нашод сумош нархаш арзонай, заказ бисёраю, короткий заказуай, фақат движения да. Кадоме ки дама подписаться кардагиам дар Instagram медонанд, як 20 рӯз шид қариб як моҳ меша мо як мошини нав гирифтем барои худмон автосалон кредит да Volkswagen Polo 2020 кузови нав, салонш нами хеле средни комплектация. Желанкатон боша комментария да нависен, иншалло рӯзои наздик якта видео обзор мекунем. Танировкаша кандам, нигоҳ кунед чӣ хел омадагӣ. Дигар минусе ки дар Нижний Новгород ҳастай бародаро раҳ безебай. Раҳ нереально безебай. Мисол ҳастай верхний час, нижний час, ман рости гап камтар путут мекунам олиям. Нижний рай верхний. В общем центраш ба фикрам верхний лави дайру тарафои набережни да. Раҳ нереально безебай. Дрини районҳо медроен, дрини домо тарафи тай падез мерай, пассажирам мегири ҳар як ямо ҳастай. Ман даже ду бор ҳамин хел моменти шид ки ба саршавии дома омадаму, лекин дар он надор омадам, пассажир занг зад, гуфтам пеши дом форад биё, нафорад атминед ки ман намерам. Ай сабаби ки
реально чихари ямои калон ҳастай шумо мисол мегарден кор кардан наметонен мисол отказ мекунам бисёро бо бисёрош бигем мерава авсу запчасти нав мегирам миёя и дию минус шаед то есть заказ кати шуморо ҳама пурра фаҳмондам бародаро ба раҳу рушки мисол обычный пример ози ман специально як ҷое дар омадам ки ранги ҳарвақта накунем мисол ки аввал вақти мо сёмка мекардем фақат вечно дадрин мошин будем ози я нияте кардем ки камтар ракурсоро алеш кунем камтар фасонтар кунем ҳамаш барои шумо барои ҳамин як дрини паркай чия дар омадам камера кардистам бародаро якум минус оиди заказ ма гуфтам то что камтар заказ арзона диюмаш то что нашод раҳ мошин тез вайрон меша мошини нав боша мисол мошини хитон боша реально жалкай ина вечно агар камера кативу қасос шумо намебинен мисол ямои ки дар ҷаҳа ҳастанд вақти мошин кати менен шумо скорости баланд кати наметонен основной бо чизе ки ҳаста дар дрон вақте ки трамвайни пути мисол железнодорожный хелиша мегзари вечно дар онҷа проблема ё ки ту тормоз мекунӣ спокойно оста а якум скорост агар хел ба механика расшитват кунем якум скоростда мегири майда меҷунби майда ҳаракат мекунӣ фақат ҳамин хелда дигар хел дигар вариант неста ё ки дигар вариант ки боша ҳай мекуниву подвескат мемонад дар онҷа ината дигар я мисоли оддӣ меорем то что мара дар пешонӣ менависаги неста ки правам российския паспортам российския лицензия дорам документам 100%. Чанд боре ки омадам рафтам мара ягон бор просто так гаи ман накарда ду боре ки ман кард як бор ай сабаби ки полни мошинам танировка буд дим бора ай барош танировка буд фаҳмидан иҷадам ман кардан танировкаро снимат кардам ҷошта сар додан дигар бародароро мепурсам мисол асоба ман намекунанд асоба ғамшонам наметиҳанд барои ҳамин гуфтанием ки бародарое ки правои тоҷикӣ кати мегардан бародарое ки мисол заҳмат мекашанд бародарое ки дар москва азоб мекашанд ай гаи мегирезанд шавда мегардан просто ради интерес попробовать карда биёен як бор дар нижний новгород кор кунем хай нижний новгородам набошад дигар районодам мумкин ҳамин хел бошад мо иншолло проект кардем иншолло ният кардем ки ҳамин мошинеро ки мо гирифтем ҳар шаҳрҳои россия рафта путешествовать карда давҷам кор карда корбори таксира пешкаши шумо бигардонем ҳамаш ба дастгирии шумо пешравии мо ба дастгирии шумо лайк комментария ҳама вақт ва гуфтанiem ки бародарое ки ҳозир кор кардесиям бародарое ки мехоҳанд такси подключат кунанд ай ҳама таксопарки хуб таксопарк ватан ман 2-3 сол шид катишон кор мекунам номерошон дар рӯи экран номерошон дар описания видео обязательно занг занен айноми ма гап занен шумо подключатся мекунен ва самое главное гуфтестам бародаро праваи тоҷикӣ узбекӣ любой права кати шуморо уже подключат мекунам мисол чихеле ки аввал мумкин набуд дар яндекса яндекс ҳозир разрешение додагиай мақсад ки праваи тоҷикӣ дорен праваи российскӣ дорен российскитон стаж надора тоҷикитон стаж дора шумо метавонед спокойно зам занед подключатся мекунед даже российский ҳам надошта бошед шумо метавонед ба тоҷикӣ подключатся карда ба тоҷикитон бигарден ҳай уҷа уже шумо зависит мекунад грехта мегарден нагрехта мегарден в общем таксопарк ватан обязательно зам занед подключатся кунед сити мобил яндекс ва дигару дигар 3% моментальный выплат кай вақте ки маъқулайта ҳамон вақт сума снимат мекунем минус бо як бор дигар минус мо ҳама минусоро нақл кардем фаҳмондему основной плюсша мондем гуфтанем ки барои бародарое ки дар москва азоб мекашанд бародарое ки заҳмат мекашанд бародарое ки метарсанд желания доранд такси кор кунанд правашон тоҷикия метарсанд ва дигару дигар нижний новгород барои шумо будаед то есть бародарое ки документ надоранд бародарое ки мисол лайгаи метарсанд наймадӣ ва дигару дигар шумо метавонед дар инҷа спокойно омада ба сари баланд ҳамон сумам қариб кор кунед мисол мумкин ки ягон сум камтар кор кунед чихеле ки ман дар аввали видео гуфтам ба сити мобил бародаро хушрӯтар бо кор мекардиянд агар ки насиб намрем зинда бошем ягон вақт бо вақт мошид омада як рӯз сити мобил кати конкретно кор мекунему результатшам нишон метиҳем дар нижний новгород мумкин ки я тоқа нижний новгород ане тарафҳои тула тарафҳои мисол питер челябинск сочи дигар шаҳродам ҳамин хел боша мисол гаи кам боша мо мисол москвада омӯхта шида уқа дидагӣ нестем ва гуфтанем ки мисол бародарое ки документашон 100% праваи российскӣ доранд паспорт российскӣ доранд иҷа барои шумо нест даже праватон российскӣ боша иҷа барои шумо нест мисол документотон ки соз боша шумо камтар кор карда битонед лучше москва уҷа камтар движения калонтар ай пробкаҳои безебаю лекин суми состар да уҷа шумо меёвен иҷада мисол заказо чихеле ки гуфтам камтар арзонану лекин гаи нестай шумо метавонед спокойно свободно бигарден
ҳамин қадар гашта мара ягон гаи ман накард. Барои ҳамин як бор дига мегӯям бародарое ки праваи тоҷикӣ доранд, бародарое ки правошон лишат кардагианд, мисол спордагӣ нестанд, гаидам мегарданд аз сабаби ки мисол зиндагӣ маҷбур мекунад. Ман призиват накардестам ки правотона наспорену биёин дар иҷа кор кунед, лекин ҳастай бародарое ки ҳамин хисастаён инда мезананд. Барои ҳамун шумо метавонед дар иҷа спокойна бигарден кор кунед, то мисол я положениятон хуб омадана меоен кор мекунед, ба сари баланд далше мегарден. имрӯзаш тавоқа видеои бузбала дар рӯзе накардам, лекин боварӣ дорам ки як маълумоти хуберам боша ба шумо расондум бародаро. обязательно лайк, комментария ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo хеле ки метавонед ҳамин видеоро ба шиносотон роӣ кунед. мо уже максимально омадем ба YouTube. мо мобайнд аккаунтар камбудӣ буд, чанд бор мисол урусӣ кардем, тоҷикӣ кардем, лекин в конце концов гуфти русо як хулосае дар омадем ки YouTube-мона ба забони тоҷикӣ давом метиҳем ва Instagram ба забони русӣ. барои ҳамин бародаро шиносотон роӣ кунед, дастгирӣ кунед моро байни дӯсту душманот. мо ҳаракат мекунем видеои хуб-хуба пешкаши шумо бигардонем. лайк, комментария, ягон камбудӣ боша нависен, иншоалло дар оянда ислоҳ мекунем. дар паноҳи Аллоҳ бошен. То боздид. ассалому алайкум.